ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Сауду ТВ, мардуми сарбаланди тоҷик, ҳама каса хубен. Ирӯз 4 октябрай, 4 октябри соли 2024 май шумо дар канали ютуби Сауду ТВ қарор доред дӯстон. Дӯстон пешакӣ чизе дорен барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира, умуман чӣ молу маҳсулот бошад дар WhatsApp мон роё кунед, видеоша ё суратоша. Худо хоҳад навори баъдна рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастад хонаҳо аз Ҳисор, аз ноҳияи Хурӯсон, аз ноҳияи Файзобод, ноҳияи Восе, хоб шаҳри Душанбе, хулас ай дигар ҷоам ҳастай. Бо диққат то охир тамошо кунем. Беҳтарин хонаҳо станоки пеноблок бурурӣ ҳастай. дӯстони азиз, аппаратошон мардуми Узбекистон мефурӯшанд. Хулас то охир тамошо кунем. Квартироҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай аз ҳар як нуқтаҳои Тоҷикистон. ба хотири пешрафти канали Сауду ТВ дӯстон, наворда лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Ягон хонаи арзон может ба хаб кунем бачаҳо. Рекламаро то охир тамошо кунем. О бародаро, мана ин евро комплект, яъни комплектатсия ҳамаш евро, размерош 20, 30, 60 мешавад. Қолапоша бинед, ҳамаш профилкати шанердор, сета шанер дорад. Сета қолап ҳамаш размерош 30, 20, 6 мешавад. Агар шумо гӯед барои перегородка кунед гӯед, ҳамин сеташа барои перегородка карда метиҳем. ва дар дуруни ин бочка, пеногенератор, қолаби латок, қолаби колона, компрессор, миксер ва пулизатор дар дурунаш мешавад. ҳамин то Тоҷикистон доставкаш карди $150. Чихеле ки мебинед, мана ин латок ина михели мебарояд. баъд колона ина михели 4 кунҷа, дурунаш 20 ба 20 ва мана ин блоки ҳамин стандартни размер ина михели бунем олора. ин комплектатсия бошад бародаро $1000. ин қолапош простой, лекин дигар комплектош ҳамаш як. дар дуруни ин ҳамин қолаби латок, тумба, компрессор, миксер, бочка, пеногенератор ҳамаш дохил мешавад ва як сатил мана ин жидки пенаям падарка, ин бонус бародаро. агар форат алоҳида қопча гирам гӯед, як қопча $10,000 та блок бироред мешавад. як қопчаш $120 то Тоҷикистон доставка дорад ва метавонед хеле печкаам харид кунед, $100 будааст. хоб бародаро, навбати аппарати мо аппарати газоблок мебошад. хеле ки мебинед, мана ин хеле газоблок меброранд. барои ин чи, яъни 220 волт кати кор кунедам мешавад ва мешавад ки 380 кунедам. ин ова гарм карда метиҳад, падачи мекунад да ин мешалка мешавад, расвора тайёр мекунад. калисо дорад, калисош кати ҳай карда оварда мана ин қолапода мерезен. ҳар як қолап 12 дона газоблок мебарорад, яъни 2 та қолап бошад 24 дона газоблок мебарорад ва мана ин резка, яъни ручной резкаш мешавад. нархи ин аппарато бародаро $2200 то Тоҷикистон доставка дар дурунаш мешавад. ва ин мана ин варианти гибрид, ҳам газоблок бироред мешавад, ҳам пеноблок бироред мешавад. дар дуруни ин чӣ дохил мешавад? Сета қолаб, размерош ҳамаш як хел. ин ҳамин размер, ин газоблок, мана ин пеноблок. Пеноблок асосан гипс кати, ин симент қум кати ва як ду чизои химикатӣ дорад. дар дуруни ин чӣ дохил мешавад? якта мана ин ова гарм карда метиҳад, баъд мана ин мишалкаш, сета қолаб, компрессор, миксер, бочка ва пеногенератор. ҳамаш як бора шумо агар ина харид кунед, сета бизнес кунед мешавад, яъни истеҳсоли газоблок, истеҳсоли пеноблок ва метавонед дар киша ай ҳамин расвори пеноблок барои лой андова кунеда мешавад. нархи ин аппарато то Тоҷикистон доставкаш карда $1800 мешавад. хоб бародаро, бо як бизнеси навбати мо истеҳсоли фасадни плиткаҳо аз пластмас, қолапои пластмас катиям ва ҳастай қолапои резини, яъне каучукати. ин вибра стол мешавад, дар дурунаш мишалка дорад. чанд намуд вариантҳо ҳастай, чанд намуд гуло узоро ҳастай. бинед,
خیلی خوشرو برآمدگی و میتوانید همین خیلی فساد پلیتکا قفاش و پنا پلاست چسبونده ببرورن میشود. نرخ این اپاراتو برادرو $1100 تا تاجیکستان دسترسی میکنه و است استحصال ترما پانل و گیبکی کامین. هر دوشه یک اپارات میبرورن برادرو. من این خیلی که میبینید این ترما پانل باشد، من این گیبکی کامین اینا همین ابوچه نشم هست. این جوش به همین جوش تا $900 دستافکش با علاهیده می شود. ممکن چیز یعنی اپاراتو چند کیلو می برود و حساب کرده ممکن $1100 تو دستافکش کشتی می شود. این هم چند نمود گلو و زورو هسته. من بینید یک بار می چسبونید استیک معلوم نمی شود. این پینه کتی لبوی دیور با چسبونید می شود. دیورتون شکاتورای سیمین بلوک غشته می قپد و چخیلی که می بینید من این از آهن قالپوش. مراجعت کنید با قوقای تکنو در خدمت شما هستیم. سلامت باشید. سلام علیکم. دوم کامپلیت رفتاست. من دوشنبه بار آمادگی اپاراتی پنا بلوک هم آمادگی بار کروسی هم با 4 کامپلیت 5 تا کامپلیت هسته با بار میکنیم. $1200 نرخش. دوستان بگذاریم به اولین خانه فروشی امروزه. خانه فروشی روی کردن که با سیمین بلوک برداشتگی شهر ایسور محله ارتپوز شهرک شروره 2 کمناتنی خانه 3 سوتیخ مساحت بلوک کریش محکم در تیرزه چسباندگی خلاص برای زندگی کردن تیار. آب در داخل خانه بشلنگ آوردگی هست. رقم‌های دستی 333 یا که واتساپ 8800 زنگ زدن دوستان عزیز. در پیش مکتب میگه در پشت خانه مغازین مسجد کنیچکای تاکسیو هم هسته. مسئله آب سوید هسته پرابلم نیسته. نزدیکش مکتب مسجد مغازه اپتیک همش هسته. خریداری کنکریت میباشی اگر همه آدمات اینا زنگ زد. رقم‌های دستیمون رقم‌های واتساپمون 24 ساعت علاقه ده هستیم دوستان. میگن صاحب همین خانه فروشی 160,000 سومون با ارزان میشوه از نومی کانال سعود تیوی. همین آدم از زنگ زد بگو که از نومی کانال سعود تیوی بگو خودش میفهمه بچه عزیز. میگذاریم بعد دیمین زیلی فروشی. زیلی فروشی روی کردن در ناحیه وسه نرخش 60,000 سومون میگن. بچه‌ها لایک را زنین با خاطر پیشرفت کانال سعود تیوی فقط подписать سکنین подписать سا. میگه که گاز بنزین 6 تا بالونی پچکا ساماسوال زیل دش میفروش. مسئله داکیومنتو 3 ماه هسته. 3 ماه داکیومنت را برای تماس رقم‌های 715 اخیر دستی یکی واتساپ +7 908 اخیرش 1335 حوزی زنگ زنه بچه‌ها. لایک را مونین و подписать سکنین نوار دروازه برای شما لبه خمیرات کلیسیم بچه‌ها عزیز. دوستان عزیز برای شما بلیت دانشجویی لازم باشه اگر در واتساپ اکای دل مراجعه کنین. در بین 10 روز شما در بلیت دانشجویی تهیه‌تون میکنن. کارشون آنلاین. شما فقط یک صورت جیوی از میون بالا صورت پاسپورت و میگراسیونی کارت روی میکنن. کارشون قانونی حجتاشون با تمام شهرهای روسیه کار میکند. اکای دلر در خدمت شما 24 ساعت اینا از نام کانال ما سعود تیوی زنگ زنین. بعد گرفتن بلیت دانشجویی شما نه حجت میکنین نه پاتنت نه داکیومنت بچه‌ها. اینا مرامت از نام کانال ما سعود تیوی و اکای دلر مراجعه کنین دوستان عزیز. کوارتیرای فروشی است که خانه‌های فروشی کوارتیرهای فروشی در ناحیه فیض‌آباد رایون فیض‌آباد در قرار دارد. نیتولکا فیض‌آباد دوشنبه دم است بچه‌ها عزیز. واریانتاشون یک و دخانگاه خانه‌ها از 2 تا 6 اتاج کوادراتشون 35 تا 55 65 70 متر کوادرات هست. نرخشون از 149,000 تا 300-400,000 سر میشود دوستان عزیز. واتساپشون 1159 حوزی زنگ زنین. امی نبورمو یک چند روزایی که رکلام کردیم در امو کامنتر همین هستن که برادر از فیض‌آباد نه
аз душанбе ҳам хонаҳои аренда, яъне ки хеле чӣ бигӯям, кредит ҳам монен. Ҳамин бародармон дар душанбе ҳам дорад кредитни хона, ки ҳар моҳа месупорен. мисол 50%ша метен, бо 50% гаша 1 солда ҳар моҳа оста метонен супорен. Бозираша Файзобод гуфтага, ине ки ҳастай бо душанбедан баъзе хонаҳои фурӯшиш ҳастай, акақати занг зад чахчах карда бигирен ша. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай, ки 7 комната, масоҳати беҳад калон, 20 сотих масоҳат, деҳаи Қизилсу, ноҳияи Фархор. нигоҳ кунен, 175,000 да мегирен, 20 сотих. таги хона канали калон, поёни ҳавлида мега канали калонай. ина биги пажалуйста. хона дар ҳолати хубай, чизе ки дар раст мебинӣ, медрои зиндагӣ менӣ. агарот кориш беҳати бад зурай, меваҳош зури бад падарка мехӯри, хоб мекунӣ. хулас ҷои зур, 20 сотих масоҳат. касе ки мегира успет кунен, бачаҳо бурд кунен бигирен ша, ки мабодо фурӯмчӣ накунен, мақсад дер карден. 20 сотихай мегирен, 5-6 участка мекунен, акав дударо хештавору зиндагӣ менен. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунен, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акаи Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай, ки 3 комната, масоҳати 6 сотиха, ноҳияи Хурӯсон, деҳаи Лесхоз, 150,000 сомон. ватсапшон 83 23 ҳозир занг занед. салому алайкум дӯстони азиз, мегам хонаи фурӯшӣ дорем дар деҳаи Лесхоз, назди бозори нави Хурӯсонда қарор дорад. масоҳат 6 сотих, 3 дархона ва калидор ва 1 тайга меҳмонхона, 2 дархона, 1 калидор, 1 меҳмонхона қарор дорад. ҳамин қадар. варианти алиши ҳам дорад. Toyota Corolla боша мега алиш мекунем. хел ба нарх 150,000 сум бо арзон мешава, алиш мешава. занг занед. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай, ки 3 комната, масоҳати 5 сотиха, шаҳри Кӯлоб, деҳаи Чаманзор, 230,000 сомонӣ. хонара бинем бачаҳо, чӣ қадар ремонти фасони зур. 230,000 сум бо муомила дора. рақамҳои ватсап 55 56 та занг занед. 3 хона, 1 калидор, кухни баня беруна, хонада мақсад беруни хонада ҳастай, 5 сотих замин, свет дора. об кашидагияи трубаҳоро ба наздикӣ мега бояд ҳуй кана овад дохили хонаҳода об мешава. баъз ба қариб бояд бияд. хонара ай пеш омада бинен, фикр мекунем ки маъқултон мешава. савдо дар даруни ҳамин хона, дар пеши ҳамин халадени савдо мекунем. мисол ба телефон арзон накунен. Чаманзор, қитъаи 6, болош раи шаҳир. шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 комната, масоҳати 12 сотиха, ноҳияи Данғара, деҳа бошаи Меҳтар гуфтани ҷо, 180,000 сомонӣ, 12 сотих масоҳат. дӯстон, ватсапшон 14 ахирш. хонада зиндагӣ кардан мешава. созай ов ҳамаи чӣ дора, кредит мешава. 50%
пешпардохт кунем мега кредитам метем. Ина бачакои данғара акақати занг занен чахчах кунем бигем ки бародар ҳамин номеротона ай канали ютуби Сауду ТВ номер 1 гирифтем. ҳамин хонатона кредит медода дастаен. Чико кунем, чӣ хел маслиҳат кунем гуфта қатъияка чахчах кунем. Дӯстон азиз, бо худошо худо хоҳад қад шумо бо муомилаи сӯза мекунам. Фақат аз уми канали мо гап занед Сауду ТВ. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. Квартираҳои фурӯшӣ. Дукомнатни квартира 6 этаж 52 квадратни метр шаҳри Кӯлоб боғи фарҳангда қарор доштааст. Нархиш 160 000 сомонӣ. ҳамирӯза навод бовар кунед ай Кӯлоб ай восе ҳар як хонаҳои рӯй кадан, ҳар як квартираҳои рӯй кадан ё ин ки ай Душанбеам беҳад бисёр рӯй кардем. Мақсад ба хотири шумо наворшон кардем. Навори дарози зури босифат, хонаҳои арзон баҳри шумо. фикр мекунам ки дастгирӣ кардани шумоам беҳад кори хубай. И дом мега доми Бек Сабурай назди боғи фарҳангӣ рӯпарӯи доми Баҳори шаҳри Кӯлоби ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистонда қарор дорад. Азиз, инами состояние кардагиаи квартирара худотон мо мегирен далши ремонт мекунен. Ду комната инами дом 160 000 сомонӣ. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомнатни квартира ана ҳамин домда қарор дорад. дар 3 этаж 34 квадратни метр шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Борбадда қарор дорад. 165 000 сомонишам. ишам 165 000, не ки иша нагуфтанд домои Бек Сабур ҳаст ё нест. мегуфтанд ҷа қайд мекардиян. шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Борбад поёни родоми Рано. хона қарор дорад дар ошёнаи сеюм. об свети доимӣ дорад. доми нав ремонт кардагӣ. хулас чотки состоянида қарор дорад. худотон бо чахчах када маъқул бошад дӯстон бигиринша. я дӯстум хайр ақсол мекунед, ремонт мекунед, зиндаги карда мегарем бачако азиз. камтар маза нест бахшиш бачо. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастаи дукомната квартира дар 2 этаж 50 квадратни метр шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корвонда қарор доштааст. 205 000 сум бачако нигоҳ кунед. дар 205 000 инами дукомнатни квартираро метавонем бихарем. 2 этажа. фикр мекунем ки ҳамин хона ба зудӣ савдо мешавад. можед занг занен. мисол вақте ки хонара фурӯхтан соҳибошон дӯстон азиз, ҳамин рақамошонро кишта мемонанд. занг зада безоршон накунем бачаҳо. не толка соҳибхона, ҳамин мода бисёр занг мезанем. ҳамин хонае ки занг мезанен рақамошон киштагай, значит вая фурӯхтай. киҷо беҳуда занг мезанем. бояд тагаша тамошо кунем бачаҳо. илтимос мара занг назанен. нашоти хонао мора занг назанен. мода фақат барои реклама занг занем бачаҳо. даҳамин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ. яккомнатни квартира дар 15 этаж 41 квадратни метр шаҳри Душанбе ноҳияи Сино 165 000 сомонӣ. ҳамин навори мо агар 1000 та лайк бигира, инами хеле хонаҳои 160, 170, 180 000 мемонанд. ина дӯстон нигоҳ кунед. бетараф набошен. агар хоҳем хонаҳои арзон зиёд шавад, ҳамин наворда лайк монен. бовар кунен ҳамин қад тамошо мекунанд, дастгирӣ нестай. мисол мо данфар надорам мондан мегирем хонаи 400 000, 500 000. ҳамин дастгирӣ ай тарафи шумо нашавад дӯстон, меҳнат зиёд аз тарафи мо намешавад. ира фаромӯш накунед ҳеҷ вақт. лишни ба ҷои шумо бошем, лайкҳоро мемонем, навора то тамошо карда местем бачако. нашоти хона рақамҳои 32 да метавонед дӯстон ҳозир занг занен, бо маълумоти пураша бигирен ай соҳиби ҳамин квартира. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ яккомната квартира 2 этаж 35 квадратни метр 25 квадратни метр шаҳри Душанбе тарафҳои Зарафшонда қарор дорад. 179 500 сомонӣ.
нархша мега 179500 мегем. бо савдо мекунем. Як комнатни квартира дуюм этажда қарор дорад. рӯпарӯи бозорчаи Зарафшон 1 километр боло мега. тарафи ҳавлиҳо 3 этаж хона. хонаи фурӯшӣ дар дуюм этаж. документ дора, об дорад. 170 000 нархи ахирша мондем. мақсад дига арзон намекунем, беҳуда нороҳатмон накунем. тарафҳои Зарафшон, шаҳри Душанбеда ана ҳамин квартира чи қарор доштааст. худотон бо оиди ҳамин квартира рақамҳои 2480 ҳозир занг занен, маълумоти параша дӯстон бигирен. мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ секомната масоҳати 4 сотиха. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. ана хона, мана хона. ремонти хона замонавӣ. хона фасони зур. ҳама тарафа қонуну қоида хати 540 000 сомонӣ. ана михели хонаҳои қимат бихоҳед агар мисол дастгириро кам кунем, ё ин ки хоҳем ки ҳамин хонаҳои арзон бисёр шавад. ман медонам 85% мардум ӯ холашгоҳе ки дар Русия тамошо мекунед моро, акоҳое ки мисол дар ҳамо шаҳри Русия қарор дорем моро тамошо мекунем, ба хотири хонаҳои арзон. хонаи арзон фурад дастгирӣ кунед Савдо ТВ-ра. Савдо ТВ ба замин задай бачаҳо. умуман дастгирӣ нестай. чӣ гапае бача, бетараф набошед. охи хона бо тамоми шароитҳои нағз мега, ремонтҳои хуб. ноҳияи Сино 4 тут да қарор доштааст. хоб, об, свет, пастяни 4 сотих 3 хона. занг занед. 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 комната масоҳати 2 сотиха. шаҳри Душанбе, стари аэропорта қарор дорад. 550 000 сомон нарх. ҳавлии фурӯшӣ аз 4 комната иборат буда, зали калон дорад. ваннаи кухнӣ дар даруни хона ҳастай. заминаш 2 сотих. адрес улица хоб ориентир Хитои бозор мега. ҳамин тараф хулас дӯстон азиз. худтон бо занг занен, маълумоти параша бигирен. 550 та ака ихелаки ремонтошон фасони бад нест. зур сари аэропорт Душанбеда қарор доштааст. 4 комната 2 сотих. тамом ҳамин қа набор кардем дӯстон. набори ирӯза ба ҳамин 12-13 дона хона, квартира, мошино тамом шид. ҳаракат кардем, чизе ки ёфтем баҳри шумо меҳнат кардем, мондем. чизе ки хостем, чизе ки ёфтем, чизе ки роимон кардем, ҳам хел наворш кардем. бо далши навори баъдина дӯстон. номерои ма барои реклама кардан: мошин, замин, хона, квартира. ватсап мон 9997. чизе боша роӣ кунем, видео ёки сурат гирифта. ин хонаҳое ки мо навор кардем 70% савдо мешаванд бачаҳо азиз. чизе ки дорем роимон кунем. лайка кора монем, подписатсия кунем бачаҳо, подписатсия. аммо акоҳотонда, дӯстотонда навора подписатсия кунем, бигӯем ки ҳамин канали зурай беҳад хонаҳои арзон мемонад. хайр